эҷодкорӣ ва офарандагӣ фазилати муҳимтарину хосаи миллати тоҷик буда, ҳунару санъати шаҳрсозиву шаҳрдории тоҷикон аз умқи асрҳо сарчашма мегирад. Душанбе ҳамчун пойтахти давлати тоҷикони соҳибистиқлол дар радифи шаҳрҳои бостониямон дар ҳаёти мардумамон нақши муассир гузоштааст. дар таърихи ҳар халқу миллат пойтахт дар самти рушду такомули давлатдорӣ, пешрафти ҳаёти иқтисодиву иҷтимоӣ ва фарҳангии он нақши калидӣ мебозад. ҳарчанд ки оғози давраи рушди Душанбе ҳамчун шаҳр асосан ба нимаи аввали асри 20 баробар омадааст, вале ин мавзеъ бо иқлими мусоид ва мавзеи мувофиқи ҷуғрофии он чун макони зисту фаъолияти одамон таърихи басо тӯлонӣ дорад. Душанбе макони илмиву фарҳангӣ ва сиёсӣ ба шумор рафта, ҳамасола дар соҳаҳои гуногун рушду равнақ меёбад. чун назар ба гулгашту хиёбон, манзараҳои зебо ва биноҳои истиқоматии баландошёнаи ба тарҳи замонавӣ сохтаи пойтахти азизамон меафканем, ҳисси ватандӯстиву ифтихори миллӣ дар ниҳоди мо бештар ҷой мегирад. ифтихор аз он менамоем, ки шаҳрамон рӯз то рӯз зебою дилраво гардида истодааст. дарахтони ороишиву гулҳои гуногуни дар кӯчаву хиёбонҳо ва боғҳо шинонидашуда ҳусни пойтахтамонро зебу зиннати дигаре мебахшад. албатта дар чунин ободкориву созандагиҳо саҳми сохторҳои дахлдор ва худи сокинон ба назар мерасанд. дар ин шаҳри фарҳангӣ тамаддуни зиёди мардум гирд омадаву нишони он дар шаҳраку маҳаллааш ҳувайдост. ташкилоти идоракунии фонди манзил зарафшон коммунал 116 аз ҷумлаи ташкилотҳоест, ки дар тозагиву ободкорӣ ва сарсабзу хуррам нигоҳ доштани шаҳраки Зарафшон самгузор аст. дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешвозгирии ҷашни 30-солагии истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли 2019 нақшаву чорабиниро тартиб додем, ки аз 34 намуди корҳо иборат мебошад. аз ин шумора 12 тои он аҳамияти ниҳоявӣ дошта дар нақшаи умумии шаҳрӣ ворид карда шудааст. инчунин нақшаи чорабиниҳое ки асосӣ мо тартиб додем аз рангу бор намудани биноҳои истиқоматӣ, иваз намудани қубурҳо, иваз намудани дарҳои даромадгоҳии биноҳо, мунфарш намудани роҳҳои дохилии шаҳракҳо. нақшаи чорабиниро дар 3 сол тақсим намуда ҳар сол то моҳи декабр нақшаҳое ки мо дар соли мисол 2019, 2020, мана 21 тақсим карда будем, марҳила ба марҳила ҳамашро иҷро намудем. тибқи нақшаи чорабиниҳои раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ дар ташкилоти идоракунии фонди манзили зарафшон коммунали 116 аз рӯи нақшаҳои кору фаъолият мекунем. яъне кору фаъолияти мо аз чанд бандубаст иборат буд. пеш аз ҳама ҳозир нигоҳ доштани муҳити гирду атроф, рангубор кардани биноҳои баландошёна, дар баробари ин таъмир намудани партолгоҳҳо дохили биноҳои баландошёна ва партолгоҳҳои дар гирду атрофи шаҳрак буданд. албатта бо кӯмаки сокинони шаҳраки Зарафшон ва иқдоми раиси ташкилоти идоракунии зарафшон коммунали 116 Раҳмонов иқдом гирифтанд, ки тамоми анамин биноҳои баландошона, яъне шахтаҳои партолпартоӣ ҳамаш таъмири ҷорӣ карда шавад ва бо кӯмаки шаҳрвандон ва иқдоми раиси ташкилот, яъне ҳама тармиму таъмир шуданд ва имрӯз ҳамаи ин тӯҳфаи арзанда аст барои анамин ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон. дар баробари ин дар ана ҳамин нақшаҳои кори мо зиёда аз 500 бех ниҳолҳои сояафкан шинонда шуд дар шаҳрак, ки солҳои 2018, 19, 20 ва 21 идома дорад ва ин силсила иқдомҳо навобаста он ки ин ҷашн аст, дар оянда низ мардум, яъне аҳолӣ инро идома медиҳанд. ташкилот моҳи октябри соли 2016 дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 августи соли 2009 таҳти рақами 542 ва қарори раиси шаҳри Душанбе аз 10 декабри соли 2009 таҳти рақами 603 таъсис ёфтааст. ташкилоти зарафшон коммунал 116 дар минтақаи Зарафшон ҷойгир буда бо ноҳияи рӯдакӣ ҳамсарҳад мебошад. масоҳати умумии шаҳракҳое ки ташкилот хизматрасонӣ менамояд 18 гектар ва масоҳати умумии биноҳои истиқоматӣ 320
860 метри мураббаъ буда шумораи аҳолӣ зиёда аз 30 000 нафарро ташкил медиҳад. дар ташкилоти номбурда 178 бинои истиқоматӣ, 12 адад бинои навбунёд ва 13 иншооте ки сохтмонаш идома дорад ҷойгир аст. дар минтақаи мазкур 5 адад муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 4 адад ширхоргоҳ кӯдакистон, 1 адад муассисаи давлатии беморхонаи клиникии шаҳрии бемориҳои сироятӣ, 1 маркази саломатии рақами 14 ва 2 адад бозори фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ мавҷуд аст. минтақа дар соли 2015 аз 71 бинои ба нақша гирифташуда тавонист бо нерӯи гармӣ таъмин намояд. минтақа дар соли 2015 71 бинои ба нақша гирифташударо тавонист бо нерӯи гармӣ таъмин намояд. дар соли 2016 ин шумора ба 121 адад бино расид. дар солҳои 2020 ва 21 183 бинои истиқоматӣ бо гармӣ таъмин карда шуд. бо дастгирии соҳиби мулкон ки таъхонот тамоман фарсуда будан, қубурҳо фарсуда шуда, муҳлати истифода бараш гузашта буданд, ба пуррагӣ аз нав барқарор намуда, аллакай ҳоло дар минтақа 179 бино бо гармӣ таъминан дар фасли тирамоҳу зимистон. тибқи нақшаи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 200 метри мураббаъ тирезаҳои даромадгоҳҳо шишабандӣ карда шуда, 176 адад дарҳои замонавӣ дар биноҳои истиқоматӣ васл гардиданд. инчунин дар минтақаи Зарафшон 12 адад майдончаи замонавии кӯдакон ва наврасон, 18 партовгоҳи замонавӣ ва 76 адад шахтаи партовпартоӣ ҷой дорад. дар асоси қарори Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе аз 25 декабри соли 2020 таҳти рақами 40 банди 2 сархати 13 оиди ба танзим даровардани соҳаи партовкашонӣ, раёсати ташкилот бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои саривақт баровардани партов аз минтақа 4 нақлиёти партовкашонӣ ворид намояд. бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ раёсати ташкилот тасмим гирифт ки барои саривақт баровардани партов аз минтақа 4 нақлиёти партовкашонӣ ворид намояд. раёсати ташкилот иқдом гирифт ки дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе таҳти рақами 40 банди 2 сархати 13 оиди ба танзим даровардани соҳаи партовкашонӣ, мо дар арфаи соли нави мелодӣ 2 нақлиёти партовкашонӣ замонавӣ аз Федератсияи Русия ворид намудем ки партовҳои минтақаро, яъне аз шаҳраки Зарафшони Испечак интиқол дода истодаем. инчунин дар арафаи Наврӯз боз 2 нақлиёти партовкашонӣ аз Федератсияи Русия ворид намудем ки аллакай ба фаъолият шурӯъ намуданд ки мо тавонистем партови шаҳракҳои Испечак, Зарафшон ва кӯчаи Зафар ки аз ноҳияи Рӯдакӣ ба ноҳияи Сино ворид шудааст, тибқи реҷа партовҳоро аз минтақа бароварда истодаем. боиси ифтихор аст ки бо иқдоми анамин раиси ташкилот як партовгоҳи намунавӣ дар намоишгоҳи сатҳи ҷумҳуриявӣ ба озмун нишон дода шуд ва ки албатта дар ин озмун аз тамоми қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод шудагӣ буданд, яъне выставка намоишгоҳҳо ва ана ҳамин выставка намоишгоҳи партовгоҳи намунавии минтақаи Зарафшон коммунал 116 ҷои аввалро гирифт ва бо супоришу амри раиси шаҳр супориш дода шуд ки дар тамоми қаламрави шаҳри Душанбе ҳамин намуд партовгоҳҳо яъне сохта ба истифода дода шаванд. кормандони ташкилоти номбурда дар якҷоягӣ бо сокинони шаҳрак ҳамарӯза дар тозагиву сабзихӯрамгардонӣ ва созандагиву бунёдкорӣ саҳмгузор мебошанд. мо сокинони шаҳраки Зарафшон ба ҳамин тозагӣ ёрдам мекунем, ба тозагии шаҳр ёрдам мекунем. дар пеш 30 солаги истиқлолияти ҷумҳурӣ мебошад. мо барои ҳамин ҳама ҷоро тоза озода нигоҳ доштанам дар кор бо ҳамроҳии кормандони Зарафшон коммунал 116 дар якҷоягӣ ба ҳашар баромада ҳама ҷоро тоза кунем, зеро ки мо сокини пойтахт ҳастем, мо масъулият ҳис кунем, мо ба тоза нигоҳ дорем, барое ки сокини пойтахт ин шараф аст, ин ифтихор ҳаст. субҳи барвақт кормандони ташкилот гирду атрофи биноҳои истиқоматӣ ва шаҳракро рӯбучӣ намуда ҷӯборҳоро низ аз ҳар гуна партовҳо тоза менамоянд.
сокинон низ дар навбати худ дар якҷоягӣ бо кормандони ташкилот дар рӯзҳои истироҳатӣ ба ҳашар баромада ба тозагиву покизагӣ машғул мегарданд. масъулини ташкилоти зарафшон коммунал 116 барои сазовор пешвоз гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо сокинон корҳои омӯзиширо оид ба корҳои созандагиву бунёдкорӣ ва сарсабзу хӯрамгардонӣ доир менамоянд. сокинон низ бо дарки баланди масъулиятшиносӣ ҳамарӯза тозагии гирду атрофи биноҳои хешро нигоҳ медоранд. барои боз ҳам зебо обод гардондан тамоми сокинон аҳду ҷаҳд мекунанд ки рӯзҳои шанбе ва якшанбе яъне барои тозагии гирду атроф шинондани гулҳои мавсимӣ кӯмак мекунанд, барои тозагӣ кӯмак мекунанд. албатта меҳнати онҳоро нодида гирифта намешавад ва албатта ин бисёр иқдоми хуб аст ки дар ин иқдомҳоро барои сабзу хӯрам гардондани шаҳри душанбе мусоидат мекунад. ҳамин иқдомҳо дар тамоми қаламраи шаҳри душанбе идома меёбад ва боиси ифтихор аст ки имрӯз сокинони шаҳри душанбе нисбати анами шаҳр, нисбати пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон бетараф нестанд. барои ободу зебо гардондани шаҳри душанбе кӯмаки худро мерасонанд. тибқи қарори раиси шаҳри душанбе аз 2 ноябри соли 2018 ва тибқи нақшаи таздиқгардидаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳудуди шаҳраку маҳаллаҳои ноҳияҳои шаҳри душанбе намои биноҳо барои рангубор намудан ба нақша гирифта шудааст. дар асоси қарори мавҷудаи раиси шаҳри душанбе дар ташкилоти мазкур рангубори 125 адад бино ба нақша гирифта шуда буд ки аз ин 123 адад бино рангубор карда шуда ки аз ин 98% нақша иҷро гардидааст. дар рангубори қисми берунии биноҳои истиқоматӣ ташаббуси кормандони ташкилот ва дастгирии сокинон хуб ба назар мерасад. масъулин кӯшиш намуда истоданд ки то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон тамоми биноҳои ташкилотҳои идоракунии фонди манзил зарафшон коммунал 116 рангубор карда шаванд, то ки намои берунаи биноҳо ба ҳусни пойтахт боз як ҳусни дигар зам намоянд. соли 2021 мо ба пурагӣ нақшаву чорабиное ки тартиб додем ба пурагӣ иҷро кардем. фақат аз биноҳои истиқоматӣ 2 бинои дигар мондааст ки аллакай кор дар онҷо оғоз шудааст. яъне ки мо 125 бино ба нақша гирифта будем, 123 бино аллакай рангубор шуданд. бо соҳиби истиқлол шудани тоҷикистони азиз ҳамаи тоҷикони рӯи ҷаҳон соҳиби ватани аҷдодии худ гардиданд. дар арафаи ҷашни истиқлолият тамоми сокинону бошандагони кишвар омодагии ҳаматарафа дида корхонаву идораҳо ва кӯчаву манзилҳои хешро зебу зинати идона медиҳанд ва масъулину сокинони шаҳраки зарафшон низ бо тозагиву созандагӣ ва ободкорӣ мехоҳанд ин ҷашни таърихиро пешвоз бигиранд. иқдоми пешгирифтаи раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба шаҳри сабз табдил додани пойтахти азизамон шаҳри Душанберо тамоми сокинони шаҳри Душанбе алалхусус сокинони шаҳраки Зарафшон дастгирӣ намуда баҳри сарсабзу хӯрамии шаҳраки мазкур бо ташаббуси ташкилоти Зарафшон коммунал 116 гулҳои мавсимӣ ва дарахтони ороишӣ шинонида назди даромадгоҳҳои биноҳои истиқоматиро сарсабзу хӯрам намуданд. кормандони ташкилоти мазкур дар гирду атрофи биноҳо ва партовгоҳҳо зиёда 260 бех дарахтони ороишӣ ва сояафкан шинониданд ки ин барои тозагии боду ҳавои шаҳрак мусоидат хоҳад кард. дар ин шаҳрак пиру барно аз пайи сарсабзу хӯрамгардонӣ ва тозагии гирду атрофи биноҳо машғул мегарданд. чун мушоҳида намудем, пирамарди 80сола ба нигоҳубини гулҳои назди бинои истиқоматӣ машғул буд ва бо дидани чунин манзара ифтихори ватандӯстиву ватандорӣ дар дили ҳар як наврасу ҷавон бедор мегардад. зеро ин пирамарди барнодилу зебопараст бо як завқи зиёду меҳри беандоза гулҳои парваришнамудаи худро менигаристу онҳоро навозиш мекард ва бо як ифтихор мегуфт: 7 апрел ман ҳаминҷо омадам, дидам ки ҳаминҷа як ҷои санглохи алафбараб буд. иқдом гирифтам ки ҳаминҷа як ба кабудизор табдил диҳам, барое ки раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ бисёр дар бораи ҳамин кабудизоркунии шаҳр бисёр иқдоми негирифтаанд. барои кабудизор кардани минтақаи шаҳр гулҳоя қисмаша харидам, қисмаша ёрдам карданд ҳамун ҳамсояҳо
تا حاضر من به یک کبودزار تبدیل دادم. حالا مقصد من دیگر نهایت کلانه. برای آن که من دیر اومدم گلی صدبرگ شنوندن نتوانستم. اکنون نصیب باشد از ماه اکتبر من گلی صدبرگ تیار دارم، میارم دو طرف گلی صدبرگ میشنونم. باینده هم گلهای تماما هر ساله میرویدگی میشنونم، گویا که همینجا به یک چمنزاری کبودزار تبدیل میدیم. албатта ин пирамарди 80 сола ҳисси зебоипарастӣ ҳар як шахсро дар ниҳодаш ҷой медиҳаду намунаи дигарон мегардад. аз дидани чунин манзараи зебое ки ин шахси шаҳрдӯсту ватандӯст офаридааст, бояд насли наврасу ҷавон ибрат бигирад, зеро ҷавонон идомадиҳандаи кори калонсолон мебошанд. вақте ки گل که شنوندی و یا که نگاهبین نکنی، آب نچی، گیرش نم نکنی، مثلا پارو نچی اگر و خشک میرود. برای همین همین من خودم نگاهبین میکنم. وقتی که آب دادم، بعد آب دادم 2-3 روز پس گردی و نرم میکنم برای که شمال نزند گل گفته. بعدی 3 روز 2 روز 3 روز گذاشتم با آب میتیم. غیر از این یکشان نمودهای ریحان شنوندگی هم که اهم بینا از همین ریحانای من شنوندگی در خوراکاشون استفاده میبرن. همه این مقصد برای از پیش 30 سالگی استقلالیت آماده شده است. تا همون وقت ما با از این زیادتر آباد میکنم. ба ақидаи масъулини ташкилоти зарафшонкоммунал 116 чунин нафарони ободкору бунёдкор дар шаҳрак зиёданд, зеро дар ҳамбастагиву дастҷамъӣ метавон шаҳракро зебову озода гардонид. инчунин ташкилоту муассиса ва корхонаҳое ки дар ин шаҳрак ҷойгиранд, дар якҷоягӣ дар корҳои ободонию сабзкорӣ саҳмгузоранд. бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон мо ҳар ҳафта кормандони муассисаи таълимии томактаби рақами 18 ноҳияи сино бо ҳамкорӣ бо ташкилоти идоракунии фонди манзили зарафшон коммунал рӯзҳои шанбе ба ҳашар баромада гирду атрофи муассиса, берун аз муассиса ва гирду атрофи биноҳои истиқоматиро тозаву озода намуда, дар дохили муассиса ва берун аз он гулҳо ва дарахтҳои мавсимӣ шинонида ҳар ҳафта ба шанбегӣ баромада гирду атрофи муассиса ва берун аз онро гулҳои мавсимӣ шинонида тозаву озода мекунем, чунки истиқлолияти давлати тоҷикистонро бо як шукулу шаҳомати хоса таҷлил намоем. ба шаҳри сабз табдил додани пойтахтамон иқдоми пешгирифтаи раиси шаҳрамонро ҳамаҷониба дастгирӣ намуда ба шаҳри сабз табдил додани пойтахтамонро саю кӯшиш намуда 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳуриямонро сазовор пешвоз мегирем. тавре маълум аст ин ҳама ободиву зебоӣ ба осонӣ ба даст намеояд. субҳи барвақт вақте сокинони шаҳрак ҳанӯз дар хоби нозанд, кормандони ташкилоти зарафшонкоммунал 116 ба тозаву ороста намудани кӯчаҳои он машғул мегарданд. набояд фаромӯш кард ки ободиву зебоии душанбешаҳр пеш аз ҳама қадр намудани меҳнати кормандони муассисаҳои ба амсоли зарафшонкоммунал 116 риояи одобу рафтор ва фарҳанги шаҳрнишинӣ аз ҳар яки мо вобаста мебошад. барои хӯрамгардонии пойтахт ҳамаи мо масъулият дорем. гарчанде одобу ахлоқ ва фарҳанги шаҳрнишинии сокинони пойтахт имрӯз рӯҳ ба беҳбудӣ овардааст, ҳанӯзам нафароне ёфт мешаванд ки бо рафтору кирдори ношоиста ба шаъни сокини пойтахт нанг оварда фарҳанги шаҳрдорӣ ва шаҳрнишинии моро хоста мегардонанд. чунин нафарон дар корҳои ободонӣ аз ҷумла сабзу хӯрамгардонӣ, рангу бори биноҳо, тозаву покиза нигоҳ доштани гирду атрофи биноҳои истиқоматӣ самихешона мегузоранд. бо чунин шахсон аз ҷониби масъулини ташкилоти мазкур корҳои омӯзишӣ гузаронида мешавад. сокинон ҳама вақт бояд бо мо ҳамкорӣ намоянд, чунки бояд ташкилоти мо пеш намеравад. тозагии ободӣ рӯбандои мо 40 нафарам ки бошан минтақамон хеле калон аст. 6 субҳ рӯбандои мо аллакай барои чин кардани минтақа машғуланд. баъд 2 соат боз ҳамун ҷое ки онҳо тоза кардан рафта мебинӣ, баъди 2 соат гӯё ки ҳаминҷа тоза кардагӣ нест. барои ҳамин ман хоҳиш дорам ки аз баъзе сокино ҳастанд ки моро дастгирӣ намекунанд, офтобпараст хурда дар ҳамун пешои биноҳо мепартоянд, фарзандони худро назорат намекунанд, ёки партовҳоро ба дасти ноболиғон метиҳанд ки ноболиғон барои дар қутӣ партофтан қадри онҳо намерасад, ёки дар вақтҳои номуайян мепартоянд партовҳоро, дар дарун қутӣ намепартоянд. инчунин
сари вақт қабла хизматрасони партовкашонӣ ва фонди манзилро сари вақт намесупоранд. рӯз ба рӯз қарзои баъзе сокинон зиёд шуда истодааст. аз сокинон хоҳиш менамоем ки дар ин масъала моро дастгирӣ намоянд, то ки мо тавонем сари вақт партовро дар вақту соаташ интиқол диҳем. бо мақсади беҳдошти муҳити зист, таъмини амнияти экологӣ, аз ҷониби нозирони шуъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри Душанбе корҳои назарраси тарғиботиву ташвиқотӣ ба тавсеъ мерасад. ҳангоми санҷиш шуъбаи ҳифзи муҳити зисти ноҳияи Сино дар якҷоягӣ бо намояндагони маркази назорати давлатии санитарӣ эпидемиологӣ ноҳияи Сино санҷиши муштарак гузаронда шуд. санҷиши гузаронда шуда дар шаҳраки Зарафшон гузаронда шуда ташкилоти идоракунии фонди манзили Зарафшон коммунал 116 санҷишҳо нишон дода шуд, ки дар ҳудуди ин минтақа партовҳо аз тарафи корхонаи Зарафшон коммунал партовҳо сари вақт бароварда шуда аст ва гирди атрофи биноҳо, гирди атрофи муайсаҳо ва ҷӯйборҳо сари вақт тоза ва рӯбучин карда шудааст. ташкилот баҳри ободонии шаҳрак ҳашарҳо доир намуда оид ба баландбардоштани сатҳи маърифати экологии сокинон корҳои фаҳмондадиҳӣ доир менамояд, ки ин иқдомро сокинон хеле хуб дастгирӣ менамоянд. аз тарафи мо ва аз тарафи кормандони шуъбаи ҳифзи муҳити зист тибқи нақша санҷишҳо гузаронида мешавад. санҷишҳо нишон дода мешавад, ки дар ин шаҳрак корҳо беҳтару хубтар шудааст. партовҳо сари вақт бароварда мешавад, нуқтаҳои партовӣ безарар гардонида мешавад ва гирди атроф ҳамеша тоза мебошад. нуқтаҳои партовӣ хубтару беҳтар шуда истодааст, рангу бор карда шудааст, таъмир рафта истодааст. ҳолати санитарӣ экологӣ хубу беҳтар мебошад. мутахассисони маркази назорати давлатии санитариву эпидемиологии ноҳияи Сино тибқи нақша аз нуқтаҳои партовии шаҳраки Зарафшон дида намуда ҳолати санҷидашударо чунин шаҳр доданд. ҳангоми санҷиши имрӯза дар якҷоягӣ бо кормандони раёсати ҳифзи муҳити зисти шаҳри Душанбе, ташкилоти идоракунии фонди манзил Зарафшон коммунал 116 мушоҳида шуд, ки дар тамоми нуқтаҳои партовҳо сари вақт бароварда шуда, баъди баровардани партовгоҳ бо маълулҳои безараргардонӣ безараргардонида мешавад. аз тарафи ташкилоти идоракунии фонди манзил дар 11 шахтаҳои биноҳои баландошиёна таъмири куллӣ гузаронда шуда, хатти оби партовгоҳ ба қубури корезии умумишаҳрӣ пайваст карда шудааст ва дар боқимонда шахтаҳо инчунин корҳо рафта истодаанд. мувофиқи нақшаи кори маркази назорати давлати санитарии эпидемиологии ноҳияи Сино, ки аз тарафи шӯрои ҳамоҳангсозии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ карда шудааст, санҷишҳо дар иншоотҳои зери назорат буда дар муҳлати 3 моҳ як маротиба гузаронда мешаванд, ки дар минтақаҳо ва ташкилотҳои идоракунии фонди манзил санҷишҳо ба пурравӣ гузаронда мешаванд. рафти санҷиш гирду атрофи биноҳои истиқоматӣ, нуқтаҳои партовғондорӣ назорат бурда мешавад. инчунин ҷӯйборҳои гирду атрофи биноҳои истиқоматӣ назорат гузаронда мешавад, ки дар рафти санҷиши имрӯза ҳам гирду атрофҳои биноҳои истиқоматӣ, ҷӯйборҳои гирду атрофи биноҳои истиқоматӣ, партовгоҳҳо ба пуррагӣ дар ҳолати хуб қарор доштанд. масъулини ташкилоти идоракунии фонди манзил Зарафшон коммунал 116 дар якҷоягӣ бо сокинон саъю талош меварзанд, ки 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо тозагиву ободӣ пешвоз бигиранд, зеро сокини пойтахт будан ифтихор аст ва масъулияти бузургеро низ бар дӯш дорад. сокини пойтахт бояд ба қадри заҳмати дигарон расад, зеро тозагиву озодагӣ вақте муяссар мегардад, ки дигарон онро риоя намоянд ва нагузоранд сабзазору дарахтони бо заҳмати зиёд парваришёфта поймолу хароб карда шаванд. сокини пойтахт низ бояд кӯшиш намояд, ки ба ин ифтихор сазовор бошаду дарк намояд, ки тозагии пойтахт аз тозагии кӯчаву маҳалли зисти ҳар яки мо оғоз мегардад. пас сокини пойтахт масъулиятро эҳсос намуд.